Шумо тӯи маъракаҳо доред, лек омада омада ба қисмати наворгирандаҳо саргаранг ҳастед. Саргаранг нашавед, дӯстони азизу арҷманд. Студияи Азизон Видео ин муаммои шуморо ҳал хоҳанд кард. Кормандони касбияти воло дошта бо технику таҷҳизотҳои замонавӣ тӯю маъракаҳои шуморо дар як муддати кӯтоҳ ба навор гирифта, бо сифати аъло танзим намуда ба дастаки шумо месупоранд. Студияи Азизон Видео муроҷиат намоед, мо дар хизмати шумо ҳастем. Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, мухлисони ҳаҷву ханда. Инак ин шомгоҳ мо фурсатро ғанимат дониста тариқи телевизиони Азия HD ва бо тақдимоти оҷонсии Тантана меҳмони хонадони шумо гардидем. Азизони дил, ин барномаи гап аст. Ин барномаест, ки ягон нафарро ба ягон чиз маҷбур намекунад. Аз ин хотир танҳо ханда кунед, хотиратонро шод намоед. Ин барнома барномаи оилавӣ аст ва ман ин лаҳзаҳо мехостам дар бораи ҳамкорони барнома қаҳвахона тарабхонаи Зайтун гуфта бошем. Азизон, дар як вақт гурӯҳи наворбардорони Азизон Видео ва садопардоз чун ҳар вақта раҳбари ширкати Хушанг Лейбл Зафарҷон дӯсти азизи мо омодаанд, ки азизон ин барнома таҳия гардад. Хуб, мегузарем ба сарпарастони барномаи ҳаҷвии гап. Сарпарасти аввалини мо, дӯстон, сарпарасти болаззаттарини мо ин ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Азизони дил, зеби дастурхони ҳар яки мо бо шумо ва дар ин идҳои солинавӣ, ки дар арафаи ин идҳо қарор дорем, албатта аз молу маҳсулотҳои Азизӣ харидорӣ намоед. Боз як ширкати дигар, дӯстон, донаҳои офтобпараст аз Мартин, ки имрӯз як намуди гӯем молу маҳсулоташонро дар ин ҷо гузоштанд ва боз ногуфта намонем, ки сухарико низ аз Мартин омода аст ва метавонед шумо аз нуқтаҳои фурӯш дар қаламрави вилояту ҷумҳурӣ харидорӣ намуда бошед. Хулас, боз як сарпарасти дигари мо ин дару ширкати дару тирезасозӣ Экапен. Агар нафароне бошанд, ки байни шумо моро тамошо карда истода бошанд, Экапен шинонда бошед, Телевизион ба ҳа гапи муқим рост ҳамин хел нагӯед, азизон. Ман худам мегӯям, дару тирезаҳои Экапен аз ҳама беҳтарин дару тиреза, аз беҳтарин профилҳо. Интихоби дурусти шумо ин ширкати Экапен аст. Як қарсак барои сарпарастони барномаи Гап. Ҳамин Муқимҷон ако бисёртар акун вая мехонем мо, ҳама мехонанд, ҳамун YouTube ба тагаш менависанд, мехонанд. Як чиза гуфта гузарам, мо ҳамин аз таҳти дил ҳаракат мекунем, як вақти шумоё чоҳ кунем гуфта. Ту рост ми, Муқимҷон? Масалан, ҳамин як чиз, ҳамин санъат ба спорт ба фиреб карда намешавад, ҷоша иваз карда намешавад, ҷо ба ҷо монда намешудааст. Масалан, Хандинкамон консерт мемонад гуфта, реклама кунем бо роҳбари Муқимҷон Абдуфаттоев гуфта, вақти консерт ба мебахшитон Муқимҷон камакак маззашон нашуд, ҳамун ба ҷои Муқимҷон ба Қаҳрамонҷон баромад мекунанд. Лекин ҳамин Муқимҷон бо ин қабул карда, ҳамин хел ханда кунтон гӯяд намешавад. Масалан, спорт бе ҳамин Дилшод Назар олимпийский чемпион мо ҳай ва я меғурона ҳамун мусобиқ вақте ки мусобиқа ва рафта мебахшитон, ҳамин миёнам камакак дар кадоса, ҳамун ба шогирдам меғуронад. Ҳа, шогирдам меғуронад, лекин ман ба менавистон очкоша гӯяд намешавад. Бародар, ман ин гапа боз зиёдтар мегӯям. Саъдулло акои ду тим бача ки Алишкар омадам, имрӯз мебинем. Ҳамин чизо мегӯям. Бо як чиза пурсидаги, як савол додиян ки мо ва ҳамин лак-лак аиз чува якти почкаш ки меистад. Ҳавай дуюмашам бад дорад, меғалтад ку вай. Ҳамин хел, ҳамин хел, ҳамин хел, ҳамин хел. Ҳамон ба якти почак ки меистад. Албатта, албатта. Албатта намедонистигану, лекин инҷа дӯсти азизи мо Ҳилолдин боз як шарҳҳои хеле зиёд аст, бо тагаш якчанд нафар боз плюс мондагӣ ҷамъ ҳамин Ҳилолиддин латифа гӯянд. Шумо кати маҳкам ба бисёр хоҳишашон калон. Маҳкамҷон, мардум мегӯяд ки шумо чиба комментҳои мои намехонед гуфта. Як нафар гуфтааст ки Сулаймонҷон Саидғозиев гӯед. Мо гуфтсодем рафиқо. Ва одам биёд ҳисоб, на биёд ин хел мана шумо чиба нагуфтед, чиба маҳками Баҳриддин латифа намегӯяд. Маҳками Баҳриддин ин одам шеър менависад, ин одам латифаи шеър бо ин нақлат хандовар намешавад вай. Чун сони бо як секрета кушода монам ҳамин вақт байни гапа ҳамин кушо ҳамаша, ҳамаша кушо. Ҳамин маҳками Баҳриддин ани латифа намегӯянд гуфта мепурситон ку. Ино козири мо. Мо ва адо шуда монад, ино мехонанд. Ино мехонанд. Ино мегӯянд. Ҳамун ба ино заҳира ва қибда истоди якчанд. Илоҳим ки ягон адо нашавад гӯед. Не, тамом. Не, худо хоҳад тамом намешавад. Қибако, манам дирӯз вай рафтам дим ку роҳатива. Лекин мардум ҳақиқатан ба, барномаи гапа тамошо мекардиан, ҳамашон дастшон ба Абдухалиқов вай қибда омадиан. Телефона ки ман ин суруда хондам, гуфта кадом суруд мегар? Устод хондан ку, оҳ чу майда, майдам, ҳамина худаш пой хонед мегӯяд. Мо худо вай худаш пой хонда метавонем? Не, иноя худи Камоли Рӯмонӣ вай кард. Мондагшон, ҳай мондагшон. Кам-кам мондагшон. Яке ман ҳамин роҳатӣ ба рафтиму додарам. Якта латифа мегӯям, хафа нашавед дар бораи шумо ина. Майла, майла, шака. Ҳилолиддин сар пулашон бисёр шуда, аз маркази шаҳр хона харидиям. Этаж, шашум ошёна. Сони як рӯз дарашон хел тақ-тақ мешад. Дарак шонагар ҳамсояшон. Ако Ҳилолиддин як бор доиратона тид. Гӯянд Ҳилолиддин ёд мегирид, мегӯяд не, хом мерам гуфтааст. Аловиддину Ҳилолиддин акани бодом вокзал ба поезд бештияну купе кофта, купешон ёфта, дар он ки сета занги иштааст. Ҳилолиддин Аловиддин ба ниёкар гуфтиянд ки назарам инҷа нав пажар шудагӣ. Ако ман боварии комил дорам ки мо ҳамин як чӣ гӯям илҳоми Аловиддинро овардим. Ягон корҳои шудагӣ. Ако корҳои шудагӣ бисёр. Як рӯз якташ пешеход не, переход панҷшанбе гузаштааст, маст ҳамин шаб мӯл шудаги саҳар ки пешоход гузаштааст, якта мардака дошта, ҳамин ман ба чанд сол умр мети ҳамин истодам ба гудагар. Ҳак 25 сол гудагар, ҳам хе ёш кардим мана гудагар, ҳар ҳафташим боқаш мекунам. Дута рафиқ вохӯрдиям. Шумо прокурор мегуфтаст бо. Беҳтарин, беҳтарин. Дута рафиқ вохӯрдиям. Ошноҷон, ин ҳафта улоқ будааст, намерим? Мегӯяд, ма улоқ қабла намерам. Чува гӯяд, намерам. А чива намери ки? Гӯяд, як бор рафтам, ту хамшта бани патинкама мегузаронам, гӯям, кадомай зина монда, зад қамчин кати, се бор вай улоқа гирифта, мари болои поин кариям гуфта. Афанди харба чаппа шишта bir avtobusga будасу. Чаппа шишта гифта bir avtobusga будасу. Якта афанди чува ин харатон ба чаппа шишта гифтид гуфт, а қафо меомдаги хавфу хатара ҳис кунам дида истам гуфта чаппа шишта. А пешаня чу, а пешаша харам мебинад гуфта. Як духтар салон красоты толори занона ба даромадааст. Ман мехоҳам ки маникюрама Нигина Амонқулова боин шавад. Педикюрам Мадина Ақназарова боин шавад. Мани миллировки вай мӯи сарам ин хел вай бо шавад, Зулайхо бо шавад. Гӯяд вай салон красотингиам хикра гӯш кашта. Аф тамом Баҳодури Каначиба исодан гирад ми? Дигар духтур бояд касал даромдасу. Касал даромда духтур ҳолатам чӣ хел гӯяд, ту дида ба наздики ягонта одами наздикитон гузаштаги будам мегӯяд. Гузаштаги будам мегӯяд, ҳа дирӯз гузаштаги будам гӯяд, якта хушхабар шумо ҳа гӯяд, ҳа нагуфта во мехӯред аз отон. Якта одам нав ҳабсхона омадагию. Ҳамо хонаҳои кӯҳни дадом бувама вайрон кунаму, ҷошпа як вай кунам, каланда яккум бор занан, яккум бор каланда занан кӯза буромдааст. Наход ки якум айна ҳозир тоза кунам, агар ҷин бурад, ҳамтамта тоза кунам, вау, ҷин буромдааст. Акоҷон, акоҷон, хоҳиша гап занед, гӯяд, ман укоҷон 25 сол шуда буромдам. Мехоҳам ки ҳама ҳамин суд ҳамаш нешавад биноҳо гуфтааст. Ҷонам кати гуфтааст. Дуюм хоҳишама гӯям мегӯяд, манаш гап занед, гӯяд, дуюмаш ман мехоҳам ки гӯяд ҷин акоҷон ман вай иҷро намекунам. Ҳозир сета вай гуфтӣ, ман ҳамон ба ина гуфтам, гӯяд, ман иҷро ман гапам ба намистам, суят батид ман гуфтааст. Тавба кард, тавба. Мардак кайфаш баланд. Соат 2 шаб хонаш биёд. То ҳамин вақта куҷо намегарид? Ҳамон куҷое омадид, ҳамон ҷо ба нешавид. Гӯяд занаш соат телефон гирифта. Абдулла, ҳай, ман ҷавоб гирифтам. Куҷо ту? Мардак кайфаш баланд, ними шабанда омад, ҳар шаб ҳамин ки меомад. Аз занаш он ту дида, он ту нигоҳ карда. Ҳамин ҳозир ҳамин гап задам ба гап наёфтосиям, гапам нест шумо ва. Гуфт, е хайрият, гапи туям адо мешудаст. Назди Гулбаҳор ба автобус бурафсосу, автобус рафсосу, это духтарча баланд кара одамо пур, духтарча студентка худаш маълум. Анам инҷиба бас, анам инҷиба бас гуфтаст. Ҳама ҳайрон чӣ мехоҳ гусос гуфт, ёнашанки ҳамкурсаш, ино аз шаҳристон ҳамин ҷиба дорид гуфтиям гуфтаст. Ва ҳамон зани шумо гуфтиду, Бодирҷон, як занакам мезадаст, сата менӯшидаст. Ҳам шаб кайфаш таранг маст, омдуз хорафтису погрӯз хести ки дарди сар, пахмил кадан дакор шӯш гуфтаст ки мадак, ту арақ худу маст шуд мебику, погрӯзаш ба хел пахмил мекунӣ, чихел чо мекунӣ, гӯяд, сафсати тӯй гӯш мекунам гуфтааст. Беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд ба скори мошини ёрии таъҷилӣ тез омадааст. Нумураш ӯзбек. А Тошкан оварсоз. Ама ки Абдуфаттоҳ ғалти диянде. Оварда реаниматсия мондагӣ. Амакҷон чӣ гап шуд? Гӯяд, эй онаманги она гуфт мегуфтиям. Ҳамту нигоҳ кунам, келинча, набирача, ку чағзани рафта будиянде. Не, ҳа, ҳамун Тошкананда шуд кор. Чизе шуд ки? Гӯяд, ҳамин пеши вай якта каруселаш будааст. Набирачои дастши қабда унҷо шинондаму занак гуфт ки дада шумоям шинид пеши набирао гуфт. Шиштим ҳолаги вай тасмаша гузарондам. Ҳамин ҳам ту боло барафт. Як чишмам як чиз ба ғалтид ки як чи навиштагӣ будааст. Ҳамуна мехонам гум якум бор ба нашуд. Дуюм бор ба равам, боба берам ҳарфаш майда будааст. Ин даф поин ба фуромсагинда ачкима монда дуюм бор буромдагинда нигоҳ кунам намешад. Тасмая кашида кушода. Рост истода хонам тасмая накушоитон навиштагӣ будааст. Ҳамин ки ғалтид омтааст. Ҳамун бое ки ҳаёт мехелдя. Якта мӯйсафед пенсия мебаромдаги шудияну, ҷудоям сербача будиян. 8та писарашон, 4та духтарашон буданд. Акун вай пенсия мебаромдаги ҷо ва аз справка пул мекунад, акун вай ному фамилия бачаҳо даркор буданд. Ҳамаша гуфтиян, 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 ҳама хутараки духтарчаҳо номаш эсчома ном даст. Чизе буд ҳамин номаш, эсама ном даст, пири акун бачаам гуфт, хонатон наздик бошад, ҳам ту пуставид якда, ҳа? Майлаш гуфта пеши компютершон бомда гӯш кун. Вай хутараки духтара мо буд ку Назиба хон номаш чизе буд гуфтия. Як одам духтури дандон ба табобат гирифтагию. Табобата гирифта пага бо назди духтур бомадиям. Тинҷи мегӯянд духтур духтур гусос чизе чизе гап зана метавонем нависи чӣ гӯянд навистиян ки шумо мана табобат кардиду ман даҳанам кушода эҳсос. Сони духтур гуфтиян ки мо табобат мекунем худоогоҳ иншам дуруст мешавад худо хоҳад ту 5324 сомон мешавад. Гуфт а гуфт дуруст шудид шумо пул супурид гуфтааст. Якта бача пеши дадош ба давида омдасу. Гуфтааст ки дадо дадо вай севетижанги ҳамсоя мана сахт ҳақорат кард. Гуфт ҳа ту чо кардӣ? Гуфт а боли мошинаш фуромдам гуфтааст. Як одам духтур бомдагӣ. Акои духтур, ассалому алайкум. Ва алайкум, гап занед. Гӯяд, ман ҳамин акор монда шудем, биём диван ба хом мерам, диванам ба. Худи тагашана тепала будиги бо пата пата мекунад. Так ба дарунда хӯрам, болонда пата пата мекунад. Чо кунам? Гӯяд, пага соати 10 ба бид, мо шумои лечение мекунем тас. Наомадааст пага, наомадааст. Баъд як ҳафта кӯчанда омад, шумо пага бид чӣ наомадед? Гӯяд, ман ҳисобшо ёфтам. Чо кардед? Гӯяд, 4 почки дивана буридам гуфтад. Дута духтарак ҳамо Москва парида рафтиян, аэропорту фуромдиян, акун Домодедово аэропорт фуромда. Фуромда бена як қатор ҳама ҷо пур урус духтаро сигарет кишта истодиян. Вай шарманда, вай мурам, инҳоя ме, инҳо шарм намедорам, вай вай, ин сигарет кишиша бе инҳоя. Гуфт, хайрият, мо сигарет намекишем, ҷон, носа гир гуфтиян. Ҳамин 90 ба рафтаги кампиро яктошон ин тарафи ҷӯяндаю, якшон он тарафанди, он тарафангишон беназира. Вай тараф ба чӣ хел гузарам? Гуфт, ин тарафшон 90 от худат вай тарафанда ю гуфтия. Якта занак дугонашки ҷанҷол кардост. Ту чӯ шавҳари мана шапалоқ карда задӣ? Гуфт, ваям гуфтааст ки охи ваё мана бӯса кардан. Гуфт, инам ханда карда гуфтааст ки ҳеҷ гап не, ваёмда дига ҳунарашон нест. Гуфт, манам феълам омад, а пушти беҳунаришон ман ваёи задам гуфтааст. А бӯса гуфтиду бозорба якта бача, якта духтара, ами тӯрғишда омдааст, тиқи тиқи мешавад ку, якта мучикада гифтад, мучикада гирад, як шапоти зада. Бу шарм намедорим, ман ҳозир фалон эси уси уси гуфт, вай бачам мебахшид, қизиқ кадам гуфт, ҳа қизиқ кадидми майлаш гуфтия. Якта мардака занаш ганда рашки мудагиде, ҳам то акор биёдига пешаш ба омда, айко ҳама ҷоша ҳамин вай кади, лупа кади, айко ҳама ҷоша дидасу, ягонта мӯ наёфта, ким вай кал гуфтааст. Вай занаш гуфтааст ки Гуландом, Гуландом ҳа гуфт. 6 сол пеш чихе адому хушбахт будим гуфт. О 6 сол пеш адириво намешинохтим гуфт. Али мана ҳаману гуфтосиям гуфтааст. Автовокзали тарафи Ёва ҳаво офт вай туман, ғафс туман. Якташ таксия гирифтасу ако баного тумананда ҳайкари метавонед мегӯяд, пула тема любой чай мегуфтааст. Гавзанон ҳамин мегӯяд, ҳа ман Душанбе рафтанам, любое время гуфтааст. Бу рафсиян рай дида намешавад, як метрам дида намешавад. Ако куҷо расидем? Гӯяд, деҳмой ба. А куҷо фаҳмидед? Гӯяд, нигоҳ кун, бои ҳамун тапакҳои говон мусосутиянд. Оҳо, шумо ҳаққонӣ фаҳмидед? Ҳа. Куҷо расидем? Гӯяд, қариб тарозу бомадем. Чизеш? А куҷо фаҳмидед? Гӯяд, бои мурхона мусосутааст. Бо камтар куҷо рафтем? Куҷо расидем? Гӯяд, нов барасидем. А куҷо фаҳмидед? Гӯяд, бои харбуза зимистома мондагӣ ҳам хело мусос. Як ҷо рафта, куҷо расидем? Гӯяд, Истаравшан расидем гуфтааст. А куҷо фаҳмидед? Гӯяд, соата задан гуфтааст. Ҷудоям одамои вай савдои нағзмедидаги одамо дутташон Кремл ба рафтиян. КамАЗ кади бора буда фурӯхта пула кадак як ҳаминҷа ва омдем як Кремле чазда бирем Ленина бенем як гуфтиян. Даромда рава ҳамон рӯз кор намекард аз мавзолей. Дараш рӯз дутта охраник истодааст. Имрӯз кор намекард аз ин бо кай ба мебинем ҳаминҷа ва гуфт истия бо ҳамин охраникҳои нағзтар бенам чи гуфта ту бенам охраникҳои ахудамо будааст афташ. Ҳозир ҳисобаша меёвам гуфта кисташ ба якта $100 гифта охраника кисташ ба секин тиқонда монад ва охраника ако чизе хизмат кунам даромда мебин то Ленина ё бирорам мегуфта. Пула чизе коре мекунад. Зану шавҳар Москва ба магазини паррандафурӯшиш тича хирдиян, духтарчаша. А Россия хирдагиде. Хонашон бо вале қафас монда вай кунанд, ва тича гамиздагӣ будааст. Хочу замуж, хочу замуж будааст дига паш. Сони ин ҷанги зоомагазин ба вай зану шавҳар баъдоштом мегуфтиянд ки ин хонанда кӯдако ҳаян, вайрон мекунад ин ақли гавзанаш кити. Чо кунем ина? Гӯянд вай магазинчиам якта Абдуллаҳай домулонда тӯтишон ҳай писарча вай дутта. Як хел ҳамин худо ба вай кирим истад тӯтия. Ёне ҳам ба патриотам гапша гум кунам мумкин вая ёд мегирад ҳамун коровтия. Ҳаку вай занакам адреси вай одама гирифта шавҳарашон ки вай тӯтича дастшона қапида, яку дута пеши тӯтича вай ба бурда мемонем гӯяд дута вай тӯтича яку дарни хафса накони Абдуллаҳ яку домуло. Ҳам ту ниё кун дастиён тӯтича духтарча. Кеша, ман таба гуфтам ку ҳамин як хел худо хоҳад ҳамин худо худо гӯем мерасонад ман духтарча омад гуфтам. Якта одам тӯтия харида овардасу ҳеҷ гап намездасти. Худам ёд диям гавзда гуфта, ман тӯтия гуфт, ман тӯтия гуфтааст ваямда. Ман гавзда метонам гуфт, ман гавзда метонам. Ман ра рафта метавонам гуфт, тӯтиям ақафош ман ра рафта метавонам гуфтааст. Ва одам ман парида метавонам гуфт, тӯти дурӯғ нагӯ гуфтааст. Марамат кунӣ? Якта занак якта хонаш стула стула атёрки ҳам шурубаши тофта истад. Шу шад омду шад атёрка адасаш гифтаст ди. Гирад вай зана хурсанд шуда офтас ози ин худо инсоф дод ози дуруст мекунад ди гуфт. Баъд аз вақт шурупиёро одам онду ман ман ин китоб гуфтааст. Як одам вай бадаромдааст тарафхона бар бадаромда. Ҳам ту нигоҳ кунед шимо костюмош зӯр туфлиҳо лакировани. Бармена муткисиду акоҷон коньякои нағзай виски нағзай гуфт ма як бор хӯрдагӣ дига намехӯрам гуфтааст. Набошад сигори нағзай хориҷаи сӯзи гуфт ма як бор кашидагӣ дига намекашам гуфтааст. Набошад зали билярдуму бисёр нағзай гуфт ма як бор бозӣ кардагӣ бозӣ намекунам. Ҳанҷа чо кросид гуфт писарчама интизор гуфт. Писаратон яккаву ягона фарзанда гуфт а куҷо фаҳмидед гуфт шумо якта коро як бор мекунед. Дута занак қабулгоҳи духтури дандон баштияну якташ спокойно эҳсос мехел ором эҳсос интизор навбати худаш якташ вой войламиш крос эсура мерад интура мерад хоҳар чо кариги шумо ба ҳане ман инҷа медаромдагӣ ҳайчи не ман намедаромдагӣ ҳозир меканад мепатад ҳоз замона пеш побрафтагӣ наркоз кати як дама меканад гуфт меканад меканаду ин духтур домодам гуфта намешавад наркоза зада забон наканад гуфтиян. Муқимако, ҳамин корҳош дига ба Ҷамшиди Ҳалима гуфтатед. Ҷамшиди Ҳалима. Дар бораи занҳо. Якта худатон гӯед. Не, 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 гӯед. Шумо вай, шумо шавад як гӯед. Гуфтам ки малахи данғара. Чӣ гуфтам аю? Ҷамшиди Ҳалим як рӯз телефонро гирифтасу телефон кунад агар як 222 22 22 бакарасти. Ва одам бароша алё гуфт: "Акоҷон, 03 ба як телефон кунед, лелакам дунда дармон гуфтааст." Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯчава, гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошанд. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экопен лозим. Экопен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экопен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экопен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экопен интихоб барои тамоми ҳаёт. В любой ситуации и на любой планете семечки от Мартина всегда с тобой. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте. Якта мардаки сахт будесу. Ҳами як рӯз танкӯчи тории гузашта истад. Это роҳзан пешше гифтааст. Навай ҳама пулои бурор гӯд ва яку мардакам сахт кори намешудагӣ гуфтоси гуфта. Чӯ гӯд пулам намебурод, ҷонам мебуроду пулам намебурод гуфтааст. Ҳамин нигоҳ кунтон. Имтиҳон ҳаёт ба инсон чанд бор имтиҳон месупурад гуфтаги одам мисол ала чанд бор месупурид де. Як ҷонда имтиҳон бурафтасу якта ҷудо муаллим репутатсияшон сахтгир будиянде. Якташа имтиҳон бурондааст. Арақ чакара чакар рехсоз. Об об гуфтааст. Чокари гуфт супурдам гуфтааст. Чӣ хел шуд гуфт ду шуд гуфтааст. Чува ду шуд гуфтааст. Гуфт якта савол дод. Чизе савол дод? Вай гуфт ки мана Салимов поезд ки бурафтосед купенда ҳаво гарм чо мекунед гуфт. Оинаи мекушом гуфт магар Оина мекушоед мегуфт? Ҳа, гӯям. Андози оина бар масоҳати ҷое ки ҳавои хунук медароду суръати ҳавои хунуки даромадагия квадрат ба паш бардошта гипотенуза чанд мешавад гуфт надонистам гуфтааст. Дуюмаш даромсоз. Э худо гуфта даромдааст. Биёед Ғоиб Назаров, шумо ми? Ман шумо савол метиҳам. Ҳаво гарм, шумо поезданда гуфт, гудлаш гупур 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 гуфт. Ҳаво гарм, шумо поезданда, шумо чӣ кор мекунед? Гуфт, сару либосам мекашам гуфтааст. Болонгиша мекашам гуфт. Ганда гарм гуфт, тагишангам мекашам гуфтааст. Через чур гарм, пластмасса обшусоз гуфт, ҳамаша мекашам гуфтааст. Оинаи намукушоед мегӯяд, ба умед нашавед, умуман намукушо ба оина. Вай шейх Арабой, шейхи Арабоев бачаш Германия мехондасу. Олмон ба. Олмон ба мехондасу, дадош ба хат навистааст. Дадо ин аку мошинои иномаркаҳои қимат ки даст ба мерад ку вай. Дадо, дадо ин ҳама ҳамкурсом электричка кади гаштааст. Ман сали вай шудосиям, хиҷолат шудосиям мошинои қимат ки гаштам мегӯд. Дадош электричка харида фусондааст. Як одам пеши баҳри Сиёба омадааст, баҳри Сиёба. Ҳе падари ҳамин моҳи тиллогӣ ба лаънат. Еп моҳи нашуда мурад гусоз те. Дуюмашам аввал тараф омада, ин моҳи нашуда мурад хона сӯзад кани вай гусоз. Инаш пурсад ки тинҷимӣ? Гӯяд, як бор туэр ба фуромад. Ман гуфтам ки пул гӯям, як хона рул фисондааст ман ба. Дуюмаш гуфтааст ки вай гӯшаш назарам точно кар будааст. Чуба? Гӯяд, ман бакс гӯям хонаи пури факс кар будааст. Ҳоланги вай бача айку Давиде, Давиде пеши буваш ба омдасу, бува бува дадом озун айку дуюм этаж ғалтидан гӯдгар. Сони зе гуфтан дадод гӯдгар, ҳақоратош ки гӯм мегуфтааст де. Не беҳақорат гӯм, ҳаноша ҷим ғалтидан. Бачо, бачо. Баҳодурхон, ами вақтои охир, вақти суҳбатанда расо мо калими вай вай истифода мебарем, а? Нагӯед, вая вай када омдид ми шумо? Вая вая монид-у. Ҳозир ҳамин дӯсти азизи мо Маҳками Баҳриддин як матн навистанд барои махсус он нафарое ки бисёр калими вай истифода мебаранд. Вай, вай, вай мегӯянд ку. Дар ҳавои сурудаи арак вай, вай, вай Маҳками Баҳриддин бо коркарди дӯсти азизи мо Аъзамхон як матнро омода карданд. Кани вая вай мекунем имрӯз? Илёсҷон? Вая вай када, че када, че? Ҳар чо вай кунем ношад? Майла. Имрӯз ку ҷои ваё ба вайҳо ку, вайҳо ку. Ҷои ваё вайҳо. Кани рафтем вай. Одамҳои донои шух ҳастанд хуҷанба, бегӯшту ҳам беустухон гапу суханба. Вай вай кунон гап мезананд аз ину аз он, бевай агар сухан шавад вай шавад ҳайрон. Ана вай вай, вай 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 вай, ана вай вай, кай мешавад кай. Ана вай вай, вай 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 вай, ана вай вай, оши муқим кай. Агар вая вай накунем вай мешавад вай, агар ки вай вай нашавад коро бутун вай. Аз чап сухан аз рост сухан миёнанда вай, шуба ваё миёнама серавно вай вай. Ана вай вай, вай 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 вай, ана вай вай, миёнанда вай. Ана вай вай, вай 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 вай, ана вай вай, оши палав вай. Ана вай вай, вай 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 вай, ана вай вай, оши палав кай, оши палав кай, оши палав кай. Hey, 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 hey! Ин махсус барои онҳое ки бисёртар вай вай гуфта гап мезананд. Мухимако, нағз навистия, на? Албатта, Ҳамаш вай вай. Беҳтарин, беҳтарин. Вай нағз навистасан гӯед. Як одам раиси шаҳр мешаду. Гуфтааст ки биё як бор ҳамин деҳаҳош барам, ҳамчи хабар гирам сега гуфта. Секин деҳаҳош бар рафта мардума ҷамъ карда, тинҷими деҳаҳо сет кам будӣ. Гуфта банад якташо гап занед. Монда беморхона ҳаю духтур нест гуфтааст. Ҳозир ман ҳал мекунам, ман раиси нави шумо. Як тарафа тақ ним соат гавзда шуд, пага духтур мебиёд. Дуюм кам буди чие гуфт, инҷана телефон кути гавзда намешавад. Як духтарчи майдаче рафта модараш пурсаст ки ва чу шумо ҳамин уколма кафтарча кафтарча мегӯед гӯ ва бувашам гуфтааст ки уколта бин охи майдаче хушрӯче кафтар боин гӯд чу ма а тереза потом напарид гуфтааст. Хони Абду Чотур ба дуз даромдасти. Ҳами яко ҳама гап шусу чизиҳоша дузидиян ки телевизора баштааст, видеомагнитофонҳоя баштааст, сейфҳоя баштааст, занашонам гирифта бурафтааст. Гӯд ва одам занашоно чеба? Гӯд накован гуфта де, назарам ба. Вай ба Мелиса хонова вай фуромдасти, визу фуромдазу якта занак шавҳараша каллаш ба сковородка ки зада куштааст гуфта. Сони инҷа телефон кардиям. Рафти томи? Вай қабидоми? Ҳа, қабидим. Вай занака чи гуфт? Занака қабидаги мо не. Чувай хе кадааст гуфт? Ҳамин поли шуштагие зер почкашки зер кадагишба зада куштия. Шумо чо кадостон гуфт? Хуш шуданаша пойдосим. Якта миллиардер хонаш бомда занаш ба дутта хабарама. Якташ нағз, якташ ганда. А кадомаш сар кунам? А нағзаш. А гандаш сар кунед гуфтааст. Занак де? Ҳа, занак. А гандаш сар кунед гуфт. Ҳамин казинова даромда ҳама пулама бой додам занак гуфт. Аку нағзаша гӯед чи гуфт? Ҳамун казино ани худам буромад гуфтааст. Боракалло, боракалло. Клуби техникаи ҷавону якта Шарифҷонбои бачаи ёш чизе кокрости ябор рафта бинем чуфта нигоҳ кунам ки як таракана қабдаги дута почкиша кандам тукара кунад рафсости нависта мемонем таракан чорта почкиша канда кунад рафсости чорта почкиша канда ҳама почка канда тукара кунад набурафсос менависем таракан бепочак намешунавад. Ина кори илми де. Кори илми, кори илми. Занак апеши ванна гузаронидгар шавҳараш боли тарозу вай ку он ту ишкама кишта истодиям. Занак мегӯяд ин ӯтома ва ишкама киштосид ёрдам метиҳад мегӯяд конечно ман вай рақамҳои чихе бенам гуфтааст. Якта здание акун сӯхтоски будасу пожарникҳо рафтагӣ ҳамун здание корпуса акун вайша пожариша куштагӣ давида омда гуфтагӣ мо мани корпуса вай кардем ҳамҷанда касало буд 19 кас халос ёфт ду каса хай дилаш акор мондагӣ буд ва ҳо як бало карда халос кардем вай здание короче ҳама соф гуд агар вай беҳушшуда ғалтидаст вай одам сони ту бедор кардагӣ ҳа ҳа тинҷӣ мегӯяд вай вай здание ҳамту корпус не унҷа морг буд гуфтагӣ. Ҳамин якта гап де, ҳамин занак ки шуди кори мардак ба қӯш нашав. Як занака шуяш ҳеч кор бам рафтагӣ. Милтиқам тукара монда чизоша пӯшта сидага занак. Ин ака чия ки ҳамин милтиқ меяку ҳамин? Ҳамин ки шумо меандастам. Дам занак мена шуяш ғалти дасте. Дараб телефона гитта ива чокрам ки майноя тоба ива ин чува ин хер ки? Алё духтур ми шумо? Вай ман шуяма андохтам шуям мурдагӣ. Гӯяд он тараф овоз шудааст. Шумо ахборотро аниқу дақиқ кунед. Гӯяд бо рафтиқ кара дигш аниқ мурдагӣ. Ҳамин хел занакҳо худо нигоҳ дорад, бовар кунед. Нав хонадор шудасу. А ки? Якта бача занг гирифтасу. Он ту нигоҳ карда ҳайвон гуфтааст. Вай занак гаранг нафаҳмидам чизе ҳайвон гуфтосид мана гӯяд. Оли ман туи намедонам ку харгӯшчам қуянчам будикта намедонам ку амма ҳайвон гуфтам мондам. Я мардак ҷалаш ки хонаш мондаст. Дарои лағат кирсо занаш тинҷи медодаш синҷи мегӯяд калити леганзия гум карам гуфтааст. Чо мекунед яку гӯяд намедонам ҳайрон ман леганзия партифтам диги ман чор кӯчаги ором бар. Занаш гуфтааст ки бит бит эълон митим. Ҳозир вай шудаги Инстаграм та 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 эълон дода ки ки ёбад 500 сомон гуфт дар тахтах шудааст. Дарак шуда та одам. Ако калити мошина шумо гум кардагими? Гуфт ҳа гуфт аванс дода наметавонам том. Ҳилолиддин кити Аловиддин тез асомғор омисосияну як хел вай Аловиддин тормоз кун, тормоз кара, секин, тормоз кун, тормоз кара, секин, тормоз кун, тормоз кара. Гуфт Ҳилолиддин ако худат сари роланда гуфтия. Ҳамин Ҳилолиддинам ман зебои нисодиам гӯй. Ҳилолиддин худи шамми чойник бу часпидагӣ буд. Аловуддин ки бояд тиям гӯй? Аловуддин ки бояд. Ну аги чайник не хи шама хапа кай. Хеллакои чизе бояд дидосид. Ма гӯм ме. Хеллакои о вай нӯги чайнак вай мешад мепарад, қадоқчи омда қадом кунад. Алюмин кеди. Тунукаги. Илёсҷон, Илёсҷон худи вай бойна стаканои дароз ку стакан. Чой резика дастат месӯзад. Муқимако Душанбе рафтианде? Мошин айкараван агар ҳамин центри маркази Душанбе гаи дорад агар ҳақиқатан правошона монда рафтиан Хуҷанда. Фром дену кори шудаги. Кори шудаги, а, кори шудаги сани Муқимако фром. Ма инҷа мошина гирифта рафтиму театр баю. Саросема чанд чизое гирифтиму ҳуҷҷатое нагирифтиам. Душанбе равам маркази шаҳри Душанбе кормандои бозрасӣ рафта ман кардам. Ҳеҷ нест ҳуҷҷат нест, на права, на ҳуҷҷати мошин чи нест. Бахшиш ако ман ҳуҷҷат ҳечи надорам. Гӯям, ҳа шимон ҳаҷмнигоро, ҳай гӯя. Кори шудагӣ, кори шудагӣ. Ҳамин маҳками Баҳриддина мана чойхона мекунед. Маҳками Баҳриддин ҳамин чойхона ба се шуда метавонанд. Ино чойхона, маҳками Баҳриддина чойхона гуфта фикр кунем. Маҳками Баҳриддин оштони чойхона ҳисоб мешавад. Оштона? Ин оштон ба кунам шояд фақат ҳезум қала кардан накурдед. Хоҳед ҳезум қала кунед, нахоҳед турби газа занидан мешавад. Ако худо кунад ки ягон то мо аз байн наравиму, агар калонсол шавем, пиракӣ шавем, агар ҳаминҳоя чӣ хел мебинед шумо? Ман Илёса таги дарис вай ку пенсия медодаги ҷо. Ана муҷана хароб аробача ништаст, дастшана гитара, дастшана гитара нишина наклейки вай ҳай хема малини. Нафақа ма мети то мине а. Хела. Баъзе вай бухгалтерия ҳамун пул медодагиам каллаша кушода не гуфта мемонд. Якта матёрча мебиёд, матёрча. Аловиддин пешва пуштана Ҳилолиддин дутта мӯсафеда ош кунад. Аввал шумо гиред, сони ман гирам. Ҳамаша мониду як чиз ба ҳайрон мешавам. Муқимҷон ако. Ако ҳамаям як рӯз не як рӯз ин дунё мегузарад де. Ҳамин хел баъзеҳо ба вақт, баъзеҳо бевақт. Масалан ҳамин инҷа вай сари қабри Муқимҷон Абдуфаттоев гуфта гап мезанад ку масалан. Ин дӯст не ман ба. Гӯш кунед, як рӯз не як рӯз садба буромда масалан. Ин мешудаги ко. Не садба буром майлаш. Ҳа, садба буромда масалан инҷа қабр сари қабри Илёсҷон Очилов гуфта садба буромда гузаштан баъд якта қабр болош бомда инҷа сари қабри Аловиддин Ҳилолиддин мегӯнд, я? Не, не хе намегӯянд. Инҳоя вақти ҳамон вақтошон биёнага, 110 ба буронага. Инҳо аз 110 кам намебураванд инҳоя. Инҳо ҳамон вай экскурсия мегузарондагиҳо гӯй. Не, яъне инҳо ба мисол гуфтагине замина бисёр вай накунем гуфта, ҳайф накунем гуфта вай кардагим. Дуэташа кардагим. Инҳо саду буромданашон гумон. Чува? Чува? Инҳо дугоникова ҳамин сада ду тақсим ки метиҳад. Не, худо нигоҳ дорад, худо нигоҳ дорад. Ихеба Ҳилолиддин имрӯз нестиам. Лекин маҳками Баҳриддин зӯр мешавад. Ҳамон вақт ба уже шеъргӯиҳо дига хел мешавад. Кампир лаби қандат ба мурам ва дандони ман ғалтед инча. Чашмакҳои тангат ба мурам, ту гар ба ман ёр шавӣ. Гӯяд корманди вай банк гум кун то намун мӯсафеда. Ҳай дав. Хай кам-кам хушгапӣ карем. Хай хафа намешудагӣ. Илоҳи умри ҳама дароз бошад. Илоҳи умри шумоям дароз бошад. Умри шумоям, умри шумоям. Ини шумоям. Маҳкамҷон, илоҳи умри шумо роҳи Чаноқ Душанбе боим бошад. Ана мехоҳад дарози прямои хушрӯи зебои мобайнаш ба тарозудор шавад. Саломат бошед. Хоб, хоб мегузарем. Зомагизӣ мегӯем. Як нафар омадасу парво накара 4000 та таракан тид ман ба як 2000 та мушу 3000 та бофанда тид. Гӯяд тинҷи чува ки? Гӯяд ман якта хона ба иҷора мешитам, соҳибаш ҳозир худаш бо ин кара супурид гуфтоз. Пештара оши наҳора хона мешуд, боли кадба ҷо мекард, масалан Ҳофизова боли кадба ҷо карда сурудхонӣ мешуд. Ҳамин тарафи Ёвава рафтаги мо акун як оши наҳорба Шермуҳаммад Шерматов ҳаминҷо меҳмон шуда, ҳаминҷо даробуро карда гаштиян Ҳофиз. Як маҳалле Ҳофиз дига Ҳофиз хондост дастшана тор модарам рӯяш сафеду модарам рӯяш сафеду қошу чашмонаш сиёҳ. Гуфт Вай шерматикам qiziq keda go'shi vay bomda, ammo hamma suruvda xondozi go'shash bomda ran da da dan da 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 dan ra da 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 dan da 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 go't olya olgan o'ylasa. Умуман тӯй чизи хуб аст, барнома чизи хуб аст. Вақте ки барнома барномаи фароғатӣ мешавад, боз ҳам хуб аст. Мухлисони азизу арҷманди барномаи ҳаҷвии гап, мо ин лаҳза расидем ба фарҷоми барнома ва гумон мекунам ки баъзеҳо, ман мебахшедтон, баъзеҳо шарҳ навиштиянд ки як сару либосотонро дигар намекунтон, якта сару либос ки дута барнома каростон. Аз барномаи дигар мо, дӯстони азиз, сару либосҳои бо дигар мекунем. Сару либос ҳам барои тамошобин асосӣ аст, бинобар ин сару либоси дигар мекунем. Шумо ина маҳкама метед, маҳкам Аловиддин ба Аловиддин ба Абшарифчо шумо лучак рафтан мекунед. Хайр, азизони дили дида. Дӯстони, бо якта чизе гуфта гузарам дар бораи сару либос гавзнам. Мухлисои азиз, тоқат кунтон, паго басфадо ҳамун мағозаҳои сару либос мова спонсор шаванд, ҳама мо навкада навкада меистем. Ростми? Албатта. Хуб, тамошобинони азизу арҷманд, бо барномаҳои дигари телевизиони Азия HD бимонед то дидани дидор дар паноҳи Худо. Хайр, азизон.